дар замин ҳама чиз яке ба дигар алоқаманд буда, растанӣ бе хок наметавонад зиндагӣ кунад. Растанӣ аз хок об ва моддаҳои ғизоиро қабул мекунад. Хок ин қабати ҳосилхезии қабати болоии хушкии замин ба шумор меравад. ҳосилнокӣ аз миқдори он маҳсулоте ки аз боқимондаи организмҳои пусидаю хушкида об ва ҳавои он иборат аст вобаста мебошад. ба ақидаи олимони Институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, ҳар қадар дар хок моддаҳои органикӣ бисёр бошад, ҳосилнокии он ба ҳамон андоза баланд шуда, дар хоки ҳосилхез растаниҳо хуб месабзанд. Зеро агар захираи моддаҳои ғизоӣ пур нашавад, пас хок хароб гардида, ҳосилнокии он қатъ мегардад. ҳар як деҳқон бояд худ бидонад ки вақте ки агар нуриҳои органикӣ дар хок кам бошад, ин яъне ки ба зарари он мебошад. вақте ки агар нуриҳои органикӣ ва минералиро илова менамояд, яъне миқдори гумуснокии хок зиёд гардида, барои растаниҳо ва гирифтани ҳосили фаровон ва таъмин намудани барномаи озуқавии ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтар мегардад. мақсади асосии натиҷаи он аст ки вақте ки мо агар фермаҳо, фабрикаҳои паррандапарварӣ фаъолияти хуб кунанд, ин маводи охироне ки аз онҳо меборад, ин пору мебошад ки ин поруро мо агар коркар кунем ё ба воситаи компост хондан агар истифода намоем, ин ба фоидаи кор мебошад. гуфта мешавад ки агар маводи органикие ки ба хок ҳамроҳ карда шаванд, на танҳо ба ҳосилнокии имсола, балки ҳосилнокии солҳои минбаъда низ таъсир мерасонанд. поруҳои маъданӣ ба монанди азотӣ, фосфорӣ, намакҳои калий ки дар корхонаҳо аз маъданҳои табиӣ сохта мешаванд, бояд бештар истифода бурд. поруҳои азотӣ ва дорандаи калий дар хоки нам зуд паҳн мешаванд. аз ин рӯ онҳоро пеш аз кишти тухмӣ мебояд ба замин пошид. поруҳои фосфорӣ бошад, дар хок ба оҳистагӣ ҳал мешаванд. пас мебояд ки онҳоро якҷоя бо поруи маҳаллӣ тирамоҳ ба замин пошанд, то ин ки то баҳор хуб ҳал шуда тавонанд. бинобар сабаби он ки хокҳои ҷумҳурӣ бениҳоят ғизонокии камро доранд, ба мо зарур аст ки яъне истифода бери нуриҳои органикиро бисёртар ба роҳ монем. баробари нуриҳои органикиро ба роҳ мондан, мо ғизонокии хокро зиёд мегардонем. дар шароити имрӯза агар мо нуриҳои маъданиро зиёд истифода барем, охирон раванде ки растанӣ ба худ моддаҳои минералиро қабул мекунад, ин бо иштироки микроорганизмҳои хок мебошад. ба ақидаи мутахассисони соҳа, мутаассифона баъзе аз кишоварзон поруҳоро нодуруст истифода мебаранд ки ин ба харобшавии ҳосилнокии хок оварда мерасонад. барои коркарди хок партовҳои саноатӣ, хиштҳои шикаста, маводҳои нодаркории шишагин ва пластикӣ монеа эҷод мекунанд. дар натиҷа ин ба камқувватии хок ва аз байн рафтани организмҳои хокӣ дар он оварда мерасонад ки он боиси бад шудани самаранокии хок мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон хокҳои хокистаранг, сиёҳзамин, кӯҳӣ, биёбонӣ, ҷангалӣ, баландкӯҳӣ, биёбониву даштӣ, марғзорӣ, тундрагӣ ва дигар навъҳои хок мавҷуд мебошанд. хоса хок дурдонаи пурқимати табиат мебошад ки бо он бояд эҳтиёткорона муносибат кард. иброҳими неъмат, Назарзода Соҳроб, хабар.